мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд дар кишвар ба қадри кофӣ масҷидҳо амал мекунанд ки дар он ҳама ибодаткунандагон меғунҷанд. Бино ба консепсияи нави сиёсати давлатии Тоҷикистон дар умури дин, айни замон дар кишвар 3900 масҷид, як ҷамоатхонаи пайравони мазҳаби Исмоилия ва 68 ибодатгоҳи пайравони динҳои ғайриисломӣ сабт шудаанд. Таи 5 соли ахир ҳукумати Тоҷикистон бо нияти нигоҳ доштани асли дунявияти давлат баъзе аз пӯшишҳои мазҳабии занон ва ришкгузории ҷавонону мардони миёнсолро маҳдуд кард. Ин иқдом то ҳадде боиси норозигии қишри муҳофизакори кишвар шуд ва онҳо чунин амалкарди ҳукуматро исломситезӣ номиданд. бартараф кардани ибодатгоҳҳои ғайриқонунӣ ва нуктагирии мақомот ба ришу пӯшишҳои мазҳабӣ борҳо мавриди интиқоди созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи инсон низ қарор гирифт. ҳусейн Шокиров, раҳбари сиёсати иттиҳодияҳои динии Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ, рӯзи 14 апрел дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт: ҳама гуна даъвоҳо дар мавриди гӯё помил шудани ҳуқуқи динии шаҳрвандон асос надоранд. ӯ гуфт 3900 масҷид расман сабти ном шуда фаъолият мекунанд ки ин миқдор масҷид барои сокинони Тоҷикистон басанда аст. агар ҳама сокинон ба ибодат ҳам раванд, ҷое мерасад. мақомоти умури дин дар Тоҷикистон мегӯянд иддаои созмонҳо дар мавриди нақзи ҳуқуқи мазҳабӣ дар Тоҷикистон бепоя аст, чун пайравони ҳама мазҳабу фирқаҳо ва динҳои эътирофшуда дар Тоҷикистон озодона аз дини худ пайравӣ мекунанд. мақомот мегӯянд роҳ ёфтани фикру ақида ва ғояҳои динии бегона ба ҷомеаи Тоҷикистон густариши фанатизм ва тунгароии динӣ ташвишовар аст ва зарурати қабули ин консепсияро ба вуҷуд овардааст. қарор аст ин санад дар оянда равобити дину давлатро ҳамвор созад. токунун ҳам давлат ба хотири боздории ҷавонон аз фирқаву ҳаракатҳои тундгаро гурӯҳи ҳаракатҳои таблиғотиро таъсис додааст. яке аз онҳо авангард гурӯҳи иборат аз ҷавонон аст ки аъзояш озими ҳар минтақаи кишвар шуда ҷавононро аз хатари тундравиву ифротгароӣ ҳушдор медиҳанд. аммо ҳоким Муҳаббатов, таҳлилгари тоҷики муқими Русия, мегӯяд амалкарди давлат дар ин арса чандон муваффақ нест ва ақидаву андешаҳои тундгароёна махсусан миёни ҷавонони муҳоҷир дар Русия дар ҳоли авҷ гирифтан аст. ӯ дар суҳбат бо Радиоозодӣ аз мавридҳои зуҳури фанатизм ва ё тундгароии динӣ мисол овард. беш аз 97% аҳолии наздик ба 9 миллион нафарии Тоҷикистон худро пайравони дини ислом мешуморанд. аксарият дар Тоҷикистон ба ҷуз аз 3% ки пайрави шиаи Исмоилия ҳастанд, аз мазҳаби имоми аъзам пайравӣ мекунанд. дар консепсияи нав гуфта мешавад, давлати Тоҷикистон ҳам дар пешбурди сиёсати хиш ба мазҳаби имоми аъзам такя мекунад.